Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, лайк мондана фаромӯш накунед. Нашод реклама дар номерои анамин поён зан занед, ҳатман барои хона фурӯхтан кӯмак мерасонем. Хонаи навбатӣ мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, ана тарафи кӯча, мактаб болотарак дӯстон. Сари роҳ ҳозир медароем ҳоли маълумоти пуррара метиҳем. Салому алейкум бародарҷоне ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашем. Мана бародарҷоно мо барои шумо роҳ овардем. Мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм буғумдар мана намуду ҳаста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Хоб, хонаи мо гуфтем қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, Гулбута 4. 2/6 сотиқ замин, обши 5 дар хона дӯстон, 3 хона дар якум ошона, 2 хона дар дуюм ошона, як подвали калон, обши 140 квадрат. 2 линия об аст дӯстон, якта шаҳрӣ, якта качалка. Инҷа да дӯстон ҷои ҳоҷатхона. Септик аст дӯстон. Агаро нишон медиҳем, инҷа ҷои агаро дорад. Подвал ана инҷост. Дистансия байни девор забор ҳаст. Дӯстон, якум ошона, якум хона, полиш нейлонин, поли абой. инҷо як хона ҳисоб мешавад дӯстон. 3 хона гуфтем, инҷо як хона ҳисоб мешавад. инҷо метавонед кухня кунед, метавонед кухняро дар подвал кунед. ду роҳ дорад дӯстон. ана ин сеюм хона бигем. Як тиреза аз тарафи бари бино. полош нейлонин. Арка кадаги. ҳоҷатхона, душева, поли кафе. хоб, ва дуюм ошона мебароем. инҷо ҷои балконаш. роҳ ба криша. якум хона. 2 хона гуфтем дар дуюм ошона аст дӯстон. Не хонаи зали калони дуруз. Кондиционер. 2 тиреза дорад, якта аз ин бари бино, якта аз пеши хона дӯстон.
خب گفتیم که نشد کухни میتونید کухни دوستان در این پادوال کنید. پادوال شده میتونید که سیم خونه گفتیم که برای کالدور است ارکا کداگی میتونید کухни در اونجا کنید. نه برای زبور دیستانس خیلی هم هست. ایشو دیدیم که اگرو داره دوستان اگروتی کالون هست 2.6 زمین گفتیم سویمول میگن زیادترک هم هست است نشو دکومنتوش همش خونی 100% است. خب یک بار دیگه تکرار میکنیم دوستان خانه قرار داره در ناحیه فیردوسی پایان کاروان گلبوتا 4 12.6 سوتیق زمین آبشی 5 در خانه 140 کвадрат دو линия об ҳаст дӯстон оби шаҳрӣ ва оби качалка аст свети шаҳрӣ аст дӯстон септик аст нархи ин хона дӯстон 480 000 сомон мебошад муомила дорад. номерои телефон барои тамос 918 45 73 72 ватсап да ана ҳамин номеро як номери дигар 908 35 29 29 ана ҳамин ду номероро занг мезанед дӯстон соҳиби мулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад. хоб дастгирӣ мекунем дӯстон канала нашод реклама барои хона дар номерои поёнбудагӣ занг мезанед ҳатман барои фурӯхтан кӯмак мегирасонем.